иван шербаков афсари пойгоҳи 201 русия дар душанбе ки ҷавонзани тоҷик шоира ҷобированро ваҳшиёна ба қатл расонида буд, дар бемористони касалиҳои рӯҳии шаҳри Екатеринбург бистарӣ шудааст. ҷасади пур аз ҷароҳат ва осори лату кӯби шоира рӯзи 9 ноябр аз қутии ахлод пайдо шуда буд. ҳамон рӯз афсари пойгоҳи низомии русия иван шербаков бо иттиҳоми ин қатл боздошт шуд, аммо модари шоира аз қабли таксироне ки духтарашро ба пойгоҳи 201 бурдааст иттилоъ дода буд ки шоираро 4 нафар афсари рус пешвоз гирифтанд, вале ин қазия аслан баррасӣ нашуд ва Шербаков кушторро ба дӯш гирифт. ба андешаи коршиносон Шербаковро розӣ кунониданд то танҳо ин кушторро ба дӯш гирад, зеро дар сурати исбот шудани куштори дастҷамъӣ ба ҳар 4 афсар ҳукми шадидтаре таҳдид мекард. мақомоти тафтишоти низомии русия ин афсарро барои таҳқиқи тиббӣ ба русия бурда буданд. чанд коршиноси мустақил тахмин ҳам зада буданд ки дигар Шербаков ба тоҷикистон барнамегардад ва ӯро бемории рӯҳӣ эълон мекунанд ки ҳатто накардаанд. баъди ин куштор сарусадоҳоеро дар ҷомеа баланд шуда буд. фаъолони ҷомеаи шаҳрвандӣ ихроҷи пойгоҳи ҳарбии русиро аз шаҳрҳои Душанбеву Кӯлоб талаб карда буданд. ҳатто талабҳое ҳамсадо дода буданд ки пойгоҳи низомии русия аз хоки тоҷикистон берун карда шавад. ин аввалин кушторе нест ки аз тарафи афсарони пойгоҳи русӣ дар тоҷикистон рух медиҳад.